шоир Абдуқаҳори Қосим яке аз адибони сермаҳсули шаҳри Турсунзода ба ҳисоб рафта дар баробари роҳбарии маҳфили адабии ворисони Турсунзода буданд дар таҳияи барномаҳои фарҳангӣ ва тамоми чорабиниҳои сиёсиву ҷамъиятии шаҳр саҳми муносиб мегузорад. Пайваста дар ҷустуҷӯ буда дар чорабиниҳои адабии сатҳи байналмилалӣ низ фаъолона ширкат меварзад ки аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ва дӯстдорони шеъру адаб сафарҳои ӯ ҳамеша дастгирӣ меёбанд. дар маҳфили шеър адибону нависандагон Караматулло Мирзоев, Муҳаммад Ғоиб, Султонмуроди Одина, Маҳмадалӣ Саидӣ, Сайфулло Сафаров, Ислом Саидов, Бобураҷаб Сабурӣ ширкат варзида шоирро бо шаби эҷодӣ таҳният ва дар ҷодаи эҷод ба ӯ муваффақиятҳои нав орзу намуданд. Абдуқаҳори Қосим яке аз шоирони бисёр чирадаст, хушбаён ва тарғибгари адабиёти навини тоҷик дар мамлакатҳои дигар аст. аз ҷумла ӯ ҳам ба забони тоҷикӣ, ҳам ба забони русӣ сурудҳои хубе навиштааст, шеърҳои мағрубе эҷод кардааст ва дар чорабиниҳои умумирасиягӣ дар давлатҳои хориҷа иштирок карда обрӯи адабиёти моро дар он ҷо бардоштааст ва бо ташаббуси ӯ бисёр адибони рус бо асарҳояшон, тарҷимаи асарҳояшон дар Тоҷикистон ба хонандагони Тоҷикистон маълум шудаанд ва инчунин бисёр шеърҳою асарҳои шоирони тоҷикро ба забони русӣ тарҷима карда ба он ҷо пешниҳод кардааст. ҳамин хизматҳояш буд ки ӯ дорандаи медали Набоков, инчунин дорандаи мукофоти Тучев ва дорандаи ифтихорномаи ба номи Есенин дар Русия шудааст. дар идомаи шоми шеъру адаб шоир ашъори тозаэҷоди худро манзури дӯстдорони шеър гардонда, ҳамчунин шогирдони адиб аъзои маҳфили адабии ворисони Турсунзода низ аз ашъори Абдуқаҳори Қосим ва чакомаҳои қалами шогирдона шеърхонӣ намуданд. боиси қайд аст ки ашъори Абдуқаҳори Қосим дар 8 китоб ҷой дода шуда, ӯ ҳамчунин бо забони русӣ шеър мегӯяд. шеърҳояш ба забонҳои русиву немисӣ низ тарҷима шуданд. барои саҳми муносиб дар тарбияи маънавии насли наврас, Абдуқаҳори Қосим бо мукофотҳои Аълочии фарҳанги Тоҷикистон, Аълочии маориф ва илми Тоҷикистон қадрдонӣ шудааст. дар сатҳи байналмилалӣ низ ҷиҳати тарғибу ташвиқи шеър аз ҷониби иттиҳоди байналмилалии нависандагон фестивали адабию мусиқии Лиф 2019 драматургон ва журналистон бо нишонҳои ифтихорӣ қадрдонӣ гардидааст.